соҳаи пахтакорӣ ба рушди саноати сабук, содироти маҳсулот ва бо ҷои кор таъмин намудани аҳолӣ мусоидат менамояд. кишоварзони шаҳри Турсунзода дастуру ҳидоятҳои сарвари давлатро оид ба зиёд намудани майдонҳои кишти пахта сармашқи кори худ дониста майдони кишти пахтаро афзун менамоянд. намодагони институти зироаткорӣ назди академияи илмҳои кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар хоҷагиҳо бо деҳқонон суҳбатҳо гузаронида барои гирифтани ҳосили худ ба онҳо маслиҳатҳо медиҳанд. дар ҷамъияти диёти Қаратоғ 354 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият карда истоданд ки дар тавозунашон 1201 гектар қитъаи замин бошад ки аз он ҷумла 862 гектар қитъаи замини обӣ истифода бурда истодаанд. хуб айни ҳол мо кишти пунбардонаро оғоз кардем ки аксарияти хоҷагиҳои деҳқонӣ бар кишти пунбардона машғул шуданд. айни ҳол кишти пунбардона бо сурат идома дорад. нақшаи дурнамои мо 340 гектар ташкил мекунад. яке аз хоҷагиҳои калонтарин хоҷагии Самир С мебошад ки дурнамои он 170 гектарро ташкил мекунад ки айни ҳол 170 гектарро иҷро карда хоҷагиҳои хурде ки боқӣ мондаанд киштро идома дода истанд. аз бо давои мусоиди самаранок истифода бурда кӯшиш мекунем ки киштро беталаф анҷом дода аз ӯҳдаи нақшаи пешбинишуда сарбаландона бароем. айни ҳол кишти пурбадона дар ҳамаи хоҷагиҳои хурду бузурги шаҳри Турсунзода муташаккилона ҷараён дорад. аз рӯи маълумотҳои раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода то имрӯз дар ин шаҳри агросанъатии мамлакат наздик ба 400 гектар кишти пурбадона гузаронида шуд. бояд гуфт ки бо мақсади ба даст овардани ҳосили баланд имсол кишоварзони минтақа ба агротехникаи кишти пурбадона аҳамияти махсус зоҳир намуда тухмиҳои босифатро интихоб намуданд. кишоварзони шаҳри Турсунзода аз боду ҳавои мусоиди баҳорӣ самаранок истифода намуда азм доранд кишти пахтаро дар минтақа то охири моҳи апрел ба анҷом расонанд. барои саривақт ба анҷом расондани маърака аз ҳисоби мутахассисони соҳа гурӯҳи корӣ таъсис ёфта рафти пахтакорӣ таҳти назорат қарор дорад.